дар вилояти Суғ бештари мардум ба соҳаи тиб таваҷҷӯҳу бовар доранд ва гирифтани ваксинаро ҷонибдорӣ мекунанд. Ин хулоса пас аз назарпурсии сарироҳии мо бароварда шуд, зеро мардум ба насли нав тавсия медиҳанд ки ваксина гиранд. Вақташ бигирид нағзи ваксина фойдашай акун гиранд нақсамина нагиранд зиёни худошон ба гиранд касал намешанд. мо хурд будем ваксина мегифтем кум қазмо мебаровад касала барои пешгирӣ кардан ваксинаги нағз кун. мо ваксина гифтем ябо коҷон ябо гифтем акун пешгирӣ бошад акун бояд гирем декун. мутахассисони соҳаи тиб барои гузарондани ваксинатсия шароити зарури доранд, вале маърифати нокофии мардум ба натиҷаи кори табибон таъсир мегузорад. модарон ва ё ки волидайнон намехоҳанд ки фарзандони онҳоро бо ваксина фарогирӣ дар он мебошад ки ҳар хел маълумотҳо шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст. онҳо бо ин маълумотҳо во мехӯранд, мехонанд, мебинанд ва барои худ хулосаи нодуруст ба худошон кунанд ки ин пеши кори мо мегирад. маркази саломатии рақами дуюми шаҳри Хуҷанд ба зиёда аз 25 000 аҳолӣ хизматрасонӣ мекунад. гурӯҳи мақсаднок иборат аз 2035 нафар аст ки аз рӯи тақвими миллии иммунизатсия бояд ба ваксинатсия фаро гирифта шаванд. таҳлил нишон медиҳад ки ҳамагӣ 34 кӯдак аз ваксинагирӣ боз мондааст. сабаб норизогии волидон аст, аммо маркази саломатӣ комиссияи махсус ташкил кардааст. як ҳафту як рӯз ин комиссия фаъолият мебаранд. аз тарафи ҳамшираҳо ва табибои оилавӣ ҳамин намуд шахсонро ғум мекунанд ва аъзои комиссия бо ҳамин волидайнҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ мекунанд. мо то ҳадди имкон онҳоро мефаҳмонем, корҳошон мефаҳмонем. бисёри онҳо лекин хатогиҳошонро мефаҳманд ва барои ваксинатсияи кӯдаки худошон зидда мебошанд. ваксинатсия нашудани кӯдакро баъзе аз волидон ба дин алоқаманд мекунанд, аммо раиси шӯрои уламои дини вилояти Суғ мегӯяд ки бемориҳои хавфнок, масалан ваборо танҳо ваксина пешгирӣ кардааст. аз ин рӯй волидайнро зарур аст ки нисбат ба саломатии кӯдак бетараф набошанд. аз нигоҳи дини мубини ислом инсон азизу мукаррам аст. саломатии инсон дар мадди аввал меистад. ҳар касе ки мегӯяд ки ин ваксина намегирам ё ман фарзандамро кӯдакамро ваксина намекунонам, аз нигоҳи ислом вай гунаҳгор ҳисоб мешавад. чунки вай саломатии худай, саломатии фарзандай, саломатии кӯдакашро рад карда истодааст. барои ҳамон бояд ин чизро мардуми мо ва касоне ки мутаассиб ҳастанд бояд фикр кунанд ки ин аз ислом нест. ислом фақат саломатии инсон бо кадом роҳе набошад пешгирии бемориро дар мадди аввал мегузорад. барои тарғиби иммунизатсия на танҳо кормандони марказҳои саломатию ваксинаторҳо, балки мутахассисони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим низ саҳм мегузоранд то бемориҳои сироятӣ пешгирӣ шаванд. мо дар байни аҳолӣ бисёри вақт оиди гирифтани иммунизатсия барои пешгирӣ кардани бемориҳои сироятӣ корбарӣ мекунем. инҷо хона яхдон аст. ваксинаҳо дар ҳарорати мӯътадил, яъне аз 2 то 8 дараҷа нигаҳдорӣ мешавад. хона яхдон дар анбори нигаҳдории ваксинаҳо ва сӯзандорӯҳои филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Суғ қарор дорад. мавод ва худи ваксинаҳо мувофиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ нигаҳдорӣ мешавад. ҳама ваксинаҳо хел ба хел нигоҳ дошта шудагӣ, ҷойгиршавии ваксинаҳои асосан риоя кардагӣ, ҳаво бошад бемалол циркуляция мекунад ё ки давр мезанад, гардиши ҳаво барои ҳамин нигоҳ дошта мешавад. ҳоло дар ин анбор ваксинаҳо бар зидди 12 намуд бемориҳои сироятӣ мавҷуд мебошад ки мувофиқ ба дархости шаҳру ноҳияҳо тақсим карда мешавад. дар баробари ваксинаҳо инчунин маводи лозима, яъне сӯзандорӯҳои яккарата ва дафтари ба қайдгирии иммунизатсияи кӯдакон мавҷуд мебошад. мо дар анборе қарор дорем ки дар инҷо маводҳо барои гузарондани
иммунизация нигаҳдорӣ шудааст ва тамоми маводҳо ки барои иммунизация истифода мешавад як карата ҳастанд ва дуюм карата истифода карда намешавад. Масалан, як сӯзан як карата истифода карда мешавад ва он худ маҳвшаванда аст. вақте онро истифода мекунед бори аввал, дуюмин маротиба он ба худ чизеро намегирад, зеро худ маҳвшаванда аст. ман рафта шумо имкониётоно мегиртон баъди имкони 4-5 рӯз об эҳтиёт бепай пух накарда чизои хунука нахӯрад обозӣ надоронид нағз боштон калон шавад. ҳоло гурӯҳи мақсаднок дар вилояти Суғ фарогири беш аз 900 000 нафар кӯдакон ва наврасони то 16 сола аст. ин гурӯҳ аз рӯи тақвим ба иммунизатсия фаро гирифта мешаванд. ваксинатсия дар марказҳои саломатӣ ба таври ройгон сурат мепазирад. бо 5 намуди гурӯҳи мақсаднок кӯдакон ваксина истифода мебарем ки онҳо бо иммунизатсия фаро гирифта мешаванд. аввалин бор иммунизатсия дар таваллудхона баъд аз таваллуд истифода бурда мешавад ва охиронаш дар синни 16 солагӣ истифода бурда мешавад. дар синни 16 солагӣ ваксинаи ҷабидашудаи зидди бемориҳои гулӯзиндона кузоз бо миқдори камтарини антигенҳо истифода бурда мешавад. ҳоло дар вилояти Суғ иммунизатсияи нақшавӣ барои пешгирии 12 намуди бемориҳои сироятӣ гузаронида мешавад. ҳамаи ваксинаҳо дорои сертификати сифат мебошанд ва барои ҳосил намудани иммунитет ба организми инсон ворид карда мешаванд. мақсад аз воридсозии ваксина пешгирӣ аз беморӣ ва солим нигоҳ доштани аҳолӣ мебошад. гузориши Мафношкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.